дар шаҳри лондони бритониё баррасии дуввуми парвандаи таъқиби уйғурҳо, қазоқҳо, қирғизҳо ва ақалиятҳои дигари миллӣ дар минтақаи Шинҷони Чин шурӯъ шуд. Баррасии нахустин моҳи июн баргузор шуда буд. Баррасии додгоҳӣ ки расонаҳои байналмилалӣ онро минбари уйғурҳо меноманд, далелҳои таъқиби мусулмонҳои Чинро меомӯзад ва ба рафтори Пекин дар асоси конвенсияи наслкушӣ баҳо медиҳад. Комиссия таҳти раҳбарии ҳуқуқшиноси бритониёӣ Ҷеффри Найс давоми 3 рӯз шоҳидон, олимон ва коршиносонро гӯш мекунад. пештар хабар расида буд, ки 3 қазоқ низ дар назди комиссия шоҳидӣ медиҳанд, ки дар урдугоҳҳои Шинҷон нигаҳдорӣ шуда буданд. Ба иттилои расонаҳо, ин додгоҳ қувваи қонунӣ надорад, аммо созмондиҳандагон умедворанд баррасии парванда ба сиёсатҳои Чин дар мавриди таъқиби мусулмонҳои Шинҷон баҳо хоҳад дод. Ҷеффри Найс гуфт, мансабдорони Чинро борҳо ба ин додгоҳ даъват карданд, аммо аз он ҷониб посухе наомадааст. ҳукумати Чин пештар аз кори комиссияи Лондон танқид карда буд. Созмонҳои байналхалқӣ ва муҳаққиқон мегӯянд, дар Чин чанд сол боз таъқиби мусулмонҳо идома дорад. Мақомоти Чин мусулмонҳои Шинҷонро ба ордугоҳҳои бозтарбия ва зиндон мефиристанд. онҳоро ба кори иҷборӣ фаро мегиранд ва занҳоро ба таври сунъӣ безюриёт мекунанд. Амрико, Канада ва Бритониё ин рафтори Чинро дар Шинҷон наслкушӣ номиданд. Пекин айбҳои мазкурро рад карда, амалҳояшро дар Шинҷон масъалаи дохилӣ ва мубориза бо тундгароӣ медонад.